جنایتکاری در دام 6 ماهی. намояндагони ҳукумати ноҳияи ҷабор расулов мегӯянд ки бо гузашти 1 сол аз ҳодисаи куштор дар деҳаи саричашмаи ин ноҳия омилони он боздошт нашудаанд. раиси ноҳия қаблан барои маълумот дар бораи гумонбарон 100 000 сомонӣ ҷоиза таъин карда буд. сухан аз куштори мармӯзи ду сокини ноҳияи ҷабор расулов дар моҳҳои июн ва июли соли гузашта аст. масъалаи куштор кади мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ корбарӣ кади истоданд, локин то ҳол куштор муайян карда нашудааст. зариф абдураҳимови 38 сола шаби 27 июн дар назди фарзандонаш аз ҷониби ду шахси ниқобпӯш кушта шудааст. ҳамсараш гулсанам абдураҳимова дар суҳбати қаблӣ бо радиои озодӣ гуфта буд ки он шаб дар бемористон буд, аммо ба нақли фарзандонаш қотилон аввал пул талаб кардаанд. so'roq qildi, biz hech nimani aytmadik-ku. Keyin qo'limizni orqamizga qo'yib bo'yladi, ko'zimiz bilan og'zimiz skochladi. وقتی ما هیچ چیز نگفتیم به دست و پای و چشمانمان سکوچ کرد. در همین حالت پدرم آمدند. بعد من ترسیدم که حاضر به پدرم یگان زیاد میرساند. یک علاج کرده سکوچ را کنده از جای خستم که آنها به طرف صحرا گریختند. بعد داد و وای کرده همسایه ها را جیغ زدم و دیدم که پدرم در پیش چشمم جان دادند. To'g'rimda dadam yotuvdi, dadam ko'rib jonim chiqib ketdi, shokka tushib qoldim. кормандони додистонии вилояти суғ низ гуфта буданд ки ҳадаф ғоратгарӣ буда, вале ба сабаби халал нарасондан ба сирри тафтишот аз додани ҷузъиёт худдорӣ намуда буданд. чанд сокини деҳаи саричашма дар ноҳияи ҷабор расулов гуфтанд ки то ин дам мақомоти тафтишотӣ бисёриҳоро ба бозпурсӣ даъват ва бархеро дастгир карданд. сипас тақдири онҳо норӯшан мондааст ки то куҷо ба куштор рабт доштанд. дар рӯзҳои аввали ҳодиса яке аз пайвандони зариф абдураҳимов, ёқуб иброҳимови 50 соларо ҳам масъулони мақомот ба милисияхонаву додистонӣ бурда дар бораи ин мавзӯъ пурсидаанд. баъди як ҳафтаи қатли зариф абдураҳимов ӯ низ 5 июл ба таври мармӯз ҷон бохтааст. пайвандонаш гуфтанд ки худкушӣ кард ва раиси ноҳия мегӯяд тафтиши марги ӯ низ идома дорад. من میخواهم که تیزتر حالت کشوده شود. آدمی که همین کار رو کرده است یافته شود. همه جا تینجی است و مردم پی کار خودش است. فقط میخواهیم جنایت تیزتر آشکار شود. кушторҳои мармӯз дар шаҳри конибодом дар солҳои гузашта дар минтақаи суғ мардумро ба ташвиш оварда буд. мақомот охири соли 2024 чандин нафарро дар куштори беш аз 20 сокини он шаҳр ба солҳои тӯлонӣ маҳкум ба зиндон карданд ва ду шаҳрванди қирғизистонро дар пайгарди расмӣ қарор доданд. вале ин ҳолатҳои нав ва ёфт нашудани омилони он дар минтақаи дигари шимолии тоҷикистон ҳамоно боиси нигаронии сокинон аст. фарзон муҳаммадӣ, радиои озодӣ, ноҳияи ҷабор расулов.